پس از گذشت 8 روز جسد خواننده مکتب احرار امینوفро аз дарёи Зарафшон пайдо карданд. бино ба иттилои Акбар Шарифӣ, сухангӯи раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд, ҷасади Аҳрор Аминов бегоҳи 29 май аз дарё пайдо шуд. Аҳрор Аминов ва ҳамроҳи дигари ӯ Қаландар Одинаев бар асари сарозер шудани мошин ба дарёи Фом ба ҳалокат расида буданд. тавре қаблан пресс-сатиҷӣ дар такя ба иттилои Акбар Шарифӣ, сухангӯи раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд иттилоъ дода буд. ҳодиса 21 май соати 7:30 субҳ рух додааст. ошпази 33 солаи ошхонаи Сих Кабоби Хуҷандӣ ба шуъбаи вазорати корҳои дохилии ноҳияи Айнӣ муроҷиат мекунад ки мошини ӯ тамғаи Opel Astra беиҷозаташ бурда шудааст. баъдан маълум мешавад ки мошинро пешхизмати ҳамин ошхона Қурбоналӣ Офоқов бурдааст. ӯ ду нафар ноболиғро низ бо худ мегирад. Қурбоналӣ эҳтимол аз оҳдаи идораи нақлиёт набаромада худро аз дари мошин мепартояд. дар натиҷа мошин бо ду ноболиғ аз баландии 40 метр дар километри 118 деҳаи Пете ба Фондарё сарозер мешавад. ноболиғон Аминов, Аҳрор ва Одинаев Қандар, хонандагони синфи 11 аз деҳаи Хушекат ки дар дохили мошин буданд, ба ҳалокат мерасанд. ронанда Қурбоналӣ Офоқов бошад баъди худро аз мошин партофтан зинда мемонад. бино ба иттилои Акбар Шарифӣ, ҳоло нисбат ба ин ронанда бинобар ғайриқонунӣ рондани мошин парвандаи ҷиноятӣ боз шудааст.